мо фаҳмидем ки ин танҳо як мулоҳизаронӣ ҳамин хел мегӯем ки як нафар ё ду нафар будааст дар инҷа мушаххас шид ва норизовии мо пункт ва пункт буд. Ман масалан рӯзномаи Имрӯз Ньюз дар давоми 6 моҳи мавриди назари онҳо 120 шумора ба нашр расондааст, 960 мақола. Ва ман ин масъаларо гузоштам ки аз ҳамин 960 мақола ҳамашон шумо хондед, омӯзиш кардед ки ба талабготи одоб ҷавобгӯ набуданд ва натиҷа ҳамин буд ки на ин хел набудааст. Интихобан баъзе мақолаҳо интихоб шудааст, аз рӯи ҳамин сарсаракӣ ин гуна баҳоро гузоштанд. Ҷаласа ба хулоса омад ки бо вуҷуди лозим будани мониторинг ё пайгирӣ барои ба иззати нафси рӯзномаи Ҷумҳурият ва ҳам Имрӯз Ньюз расидан дар тарзи ифодаи баҷокунии онҳо дар раддабандӣ мутасаддиёни ин кор аз ин нашрияҳо узрхоҳӣ намоянд. Узрхоҳӣ фақат ба хотири баҳогузории нодуруст аст. Номгузорие ки боиси тафриқаандозӣ байни рӯзномаҳо шуд. Ҳамин қадар аст. Дигар худи мониторинг бояд идома ёбад, давом ёбад, шуро бояд кораш кунад. Таҷрибаи зиёд нест дар замонаи чунин мониторингҳо бори аввал буд ва аз иштибоҳ холӣ набуд ва дар ҷаласаи навбатиам ба чунин хулоса омадам аъзоёни раёсат ки натиҷаҳои мониторинг аз нав дида баромада шавад ва ба шакли як ҳуҷҷати мукаммал сохта шуда баъд ба сайт гузошта шавад.